арзони дона президент духтаро марҳамат як нуқтаи савдоро машмуло тавсия метиҳам. нигоҳ кунед киртапочаи фасони духтагӣ медонед чанд сум? 80 сомон. бовар мекунед 80 сомон размеро ҳастай. каседа дар кораи марҳамат барои савдо мегирен, барои хитон мегирен. духтаро марҳамат биёен. бозори корвон тарафи тилло бозор байни 11 12 дарвоза 6 қатор. рақамашон ҳаст, страничкашон отметид кардагим. будроен кати хичон бо ҳатман ҳам суҳбат шавен. абайни стил духтагай размеро ҳаст. марҳамат. бурака ганаи платьёра биненда духтарако чихе хушрӯчаян. ино медонен французскай длинаяй остиношон бошад 3/4 омадагай паплинак ҳам хе хушрӯ духчан бинен чихе фасон духтагай нархш бошад 75 сомон. бовар мекунен 75 сомон. марҳамат мешава мисол бруко каси мепӯшанд мешава ира хича тоқа бисёриё мепӯшанд кам хали хулоса каседа дар корай метавонен харидорӣ кунен. беҳа духтуш хушрӯвай моделиш фасонай ина фурӯш дам гирен зурай 75 сомон. бозори корвон тарафи тилло бозор духтарако марҳамат биёен байни 11 12 дарвоза 6 қатор. ира бинен духтаро двойкаи арзон тон ёфтам боам ха хушрӯвай. ира диден бурукошон кати нархшон медонен 110 сомон. бовар мекунен ина марҳамат чанд гили дигаш ҳастай. иношам бинен духтарако паплинакои оригинал размеро ҳамаш ҳаст. ира бинен чихе хушрӯчаян ҳам духтуш ҳам паплинош ғавсака ки хушрӯвай шушта шушта мепӯшен. тигрёвка дар курай тунайнай хеле сиёсафед дар курай хулас тамоми намудуш ҳастай двойка. бурукошонам хе кушоти фасон духтагай сиёҳай бурукошон. нархш бошад духтаро 110 сомон. бозори кормон тарафи тилло бозор байни 11 12 дарвоза марҳамат биёен 6 қатор. духтарако интихоб зиёда як буракаги тарафа нишон тиҳен. ина интихоб зиёда биненда гилош чихе бисёрай. анавай питоншам нишон тиҳен савзайко қақшру мана марҳамат ҳамаи ҳами двойкачаи духтаро марҳамат каседа дар корай ҳатман омада иша бинен иша 18 хушрӯ 110 сомон ҳамагӣ. ана духтаро двойкачаи 50 сомон нак касе гирифтани буд. ина марҳамат тамоми гилош омадай медонен чи оптови бо арзон мешава. марҳамат дона мегирен оптови мегирен ҳатман ин нуқтаи савдо биёен. и дона да 50 сомонай оптовиш бо арзон мешава. гилоша бинен чихе бисёрай. авайш боша медонен духтаро размерош боша то 60 ҳастай. чи размери майда чи размери калон дар кортон боша. ина паплинакои хушрӯ узороша бинен гилоша бинен чихе фасонча паплинакошам ко ина аҳамияти най пеш нишон тим паплинои оригинал кати духтагиай нархш 50 сомон. бозори корвон тарафи тилло бозор даян 12 дарвоза 6 қатор. байни 11 12 мешава 6 қатор. ҳатман биёен. анами намуд машинко бо омад. мана марҳамат киртачои фасон хушрӯ нарх бошад 40 сомон. бовар мекунен духтарако иҷада диден материалакиш чихелиай ҳам хе фасонакай ки саб бука ки тобистона каседа дар корай беҳад хушрӯвай ҳамагӣ 40 сомон размеро ҳастай. бозори корвон тарафи тилло бозор 12 дарвоза 9 қатор. марҳамат биёен аз наздик як боракак борои ёра бинен оқи ҳамаи чи доранд.